ассалому алайкум бинандаҳои азизу арҷманди телевизиони вилояти суғд. Инак ток-шоуи табиби оилавии ман ин лаҳза манзуратон мегардад. Дар студия бо шумо Насими Абдуллозода. Чӣ хеле ки огоҳӣ пайдо кардед. Мавзӯе ки мо имрӯз барои барнома интихоб кардем, ин бемории сурхча аст. Ва чун ҳамешагӣ ба студия мо мутахассисон ва табибон, коршиносони ин соҳаро даъват кардем, то ки оид ба ин беморӣ барои шумо маълумоти бештар пешниҳод карда бошем. Аз ин хотир бо мо буданро аз хотир набароред. саволи аввале ки ба мутахассисон мо пешниҳод кардани ҳастем, биёед пеш аз ҳама дар бораи ҳамин беморӣ барои бинандаҳо каме маълумоти возеҳ медодем ки бемории сурхча худ чӣ гуна беморӣ аст. бемории сурхча ин бемории сироятӣ буда, чӣ хеле ки қайд намудан, асосан кӯдакони то синни 5 сола ба ин беморӣ гирифтор мешавад. Лекин бояд қайд намуд ки калонсолон низ ба ин беморӣ гирифтор шудашон мумкин. эҳтимолияти он ки агар онҳо дар кӯдакӣ аз иммунизация фарогир нашуда бошанд. асосан ин бемория барангезандаш ин филтр буда вирус мебошад ки он асосан аз роҳҳои нафас ва ҷиҳати ба ин беморӣ гирифтор шудан қатравӣ ва ҳавоӣ мебошад. яъне вақти сулфа кардан дар як муҳит будани бемор, дигар кӯдаконе ки иммунизация нагирифтанд ва иммунитеташон ҳиссиёти масъулияти бадан паст бошад, ба ин беморӣ гирифтор мешаванд. бемории сурхча ин бемории сироятӣ буда, барангезанда он вирус мебошад. вируси барангезандаи бемории сурхча ба оилаи морбили вирус дохил мешавад, гурӯҳи парамикса вирус ба дохил мешавад ва читавре ки маълима гуфтанд, он асосан бо тарзи ҳаво қатрагӣ интиқол меёбад. байни агар вирусҳои бемориҳои сироятӣ шадиди роҳи нафасро гирем, аз ҳама сироятнокпазиртараш ҳамин бемории сурхча мебошад ки гузарандагиш бисёр вазбин аст. 4 марҳиларо дар бар мегирад ин бемории сироятии сурхча. Якум марҳилаи даврии ниҳонӣ мебошад. даврии ниҳонӣ ин беморӣ аз 8 то 17 рӯз ба шумор меравад ва кӯдаконе ки дар тамос будану онҳо иммуноглобулин воягӣ агар гирифта бошанд, ин давра то 21 рӯз дертар давом мекунад. ва дуюм давраи зукомӣ мегӯяд. ҳами мо бемории зукома дидагӣ, он мисли зуком сар мешавад. ин баландшавии ҳарорати бадан, обравии азбинӣ, гирифтани авоз, хафа шудани авоз, сулфа кардан. ва давраи сеюм ин давраи бусуротӣ мебошад ки дар ин давра дар кӯдак ё дар бемор бусурутҳои папулозӣ бисёртар пайдо мешавад. ин ба марҳилагӣ пайдо мешавад. ин асосан ҳангоми гузарондани ташриқи тафриқӣ ва аз дигар бемориён, масалан бемории махмалак ё бемории гулафшон, ҳамин пайдарпай пайдошавии доғҳо, пайсаҳо, бусурутҳо маҳз дар бемории сурхча дида мешавад. ва чорум давраи сиҳатёбӣ ки баъд аз давраи бусуротӣ сар мешавад ва ҳангоми муолиҷа кардан ба сиҳатшавӣ оварда мерасонад. бояд мо аҳамияти асосӣ дем ба доначаҳои дар пӯст пайдо шуда ва чашмони кӯдак сурх мешаванд, об мебарояд ва дар обпардаи даҳон яъне доначаҳои сафед пайдо мешаванд. албатта ин этап, яъне марҳила ба марҳила пайдо мешавад ва дар пӯсти бадани кӯдакон доначаҳои сурх пайдо мешаванд. бинобар ҳамин ин бемориро сурхча мегӯянд. яъне нишони асосияш дар пӯсти инсон аён мегардад, ин ки боз ягон дигар нишонаҳо дорад. яке аз аломатҳои хоси ин бемории сурхча дар давраи ниҳонӣ пайдошавии ин аломати хос фақат дар ҳамин беморӣ дида мешавад. инро 3 олим кашф карданд. дар даҳони бемор ё дар даҳони кӯдаки бемор доғҳои сафед ки бо атрофаш бо сурхӣ гирифта шудааст пайдо мешаванд ки онҳоро доғҳои белски филатови коплика меноманд. агар ҳаминро агар одам бемор духтур бинад дар бемор, ташхиси бемории сурхчаро монда метавонад, чунки ин яке аз аломатҳои хоси бемории сурхча ки фақат дар бемории сурхча дида мешавад. ва чӣ тавре ки боз маълими мана гуфтанд, пайдарпай пайдошавии пайсаҳои ин дигар бемориҳо фарқ мекунад. пайсаҳои бемории сурхча ин доначаҳои сурх рафта бо ҳамдигар пайваст шуда доғи калони сафедро
تشکیل میکند که آن را انانتما میگویند. این هم در بیماری سرچه دیده میشود. این بیماری نشانه ها است همین. تشکر زیاد. و گفتیم که اکثر وقت در بین کودکان هستند. برای چگونه به شما مراجعت میکنند؟ با یگان خیلی مثلا گریه بسیاری کودکان، پدر و مادران. البته این بیماری چیزی که در بالا قید نمودیم خصلت‌های به خود خاص دارد. یعنی کودکان اینجیق میشن، از خوراک اشتها پست میشود، اینجیق گریانچک. بسیار وقت آنها در وقتی برآمدن همین سرخچه ها کودکان حتی میتوانند با حرارت بلند با بیمارخانه ها یا اینکه با ما مراجعت کنند. این بیماری چخیل که در بالا قید نمودیم علامت خاصی خودش را دارد. یعنی در کومی سخت یا کومی ملایم کودک آب پرده ها پیدا شدنی با خود خاص علامتی که ما معین کرده میتوانیم این تشخیص را. تشخیص بیماری سرخچه این وزنی نیه، فقط ما باید از دیگر بیمارا این را بیماری ها باید علامت فرق کرده توانیم. چخیل که در بالا قید کردیم سرخ شوی چشم، خلم کردنی چشم، روز شدنی محکم شدنی راههای مثال نفس بینی سخت می شود. کودکان بسیار وقت از بلندشوی حرارت می توانند حتی به تشنج نیز گرفتار شوند. این بیماری وزنین بوده، بو آریزه هایش بینهایت وزنین می باشد. البته آریزه های این بیماری یکمین درجه این التهاب شش یعنی پنیومانی، التهاب پرده دل، میوکاردیت، کاردیت، گرده ها نیز به این پیوسته می توانند به نفریت و دیگر آورده رسانند. بیماری البته علامت های به خود خاص دارد که این را وقتی ما معین کردن حتما عاجلی به سن اپیدمیستانسی یعنی ستانسی اپیدمیولوژی خبر دهیم که آنها اپید رسلیدونی یعنی معین میکنند که این بیماری سرشویش از کجا کدام بیمار این را آورد. به مثلا گفتیم به کودکستان، اگر در همین کودکستان در گروه کودکانی که بیمار پیدا شد 20 نفر باشند، ممکن است که از آنها 2-3 نفر به این بیماری گرفتار شوند، دیگران برای چی سوال پیدا میشد؟ برای آنکه کودکان ما در سن 1 سالگی یکم وایه پروفیلاکتیکا بر ضد بیماری سرخچه و دویم وایه این در سن 6 سالگی میگرند که در آنها ایمونیتت بر ضد این بیماری پیدا میشد. و باید قید نمود که کودکان تا سن 3 ماه نیز به این بیماری گرفتار شدنشان ممکن است. تشکر زیاد. ما متخصصی ساحه نظارتی اپیدمیولوژی داریم. بعد از آنی که با شما خبر رسید چگونه کارها را به سامان میرسانید و معین کنی و محو کنی فضایی که این بیماری معین گردید چگونه صورت میگیرد؟ در اساس فرمایش وزارت تندرستی تحت رقم 133 یعنی هر یک بیماری سیریاتی که دریافت می شود باید در اول در دوام 3-4 ساعت یعنی تلفنی خبر رسانم به ما و در آینده 12 ساعت یعنی باقی مدت یعنی خطی به ما باید پیشنهاد می و در اساس خبرنامه فوری ما همچون دکتر اپیدمیولوژ نقشه چوره‌بینی داریم. در اساس خبرنامه فوری نقشه چوره‌بینی تشکیل کرده و راه‌های پیداشوی یعنی منبع سیرایت از کجا سر شد از همون معین کرده یعنی روش بیماری بعدا معین میکنیم تا آن همون آخرین لحظه که یا همون نفری که در تماس بود. اگر تماس بودگان در نظر گیریم پیش از همه معین میکنیم که وای نفر متشکل است یا که غیر متشکل. اگر متشکل باشد در گجود مؤسسه تو مکتبی هستن و مؤسسه که مکتبی هستن و در اونجا علاقمندان نزدیک معین کرده میشد بعداً جمعیتی معین کرده در اساس انمون نقشه چوره‌بینی و ما اگر گروه سن و سالی که با واکسیناسیون فرا گرفتگی نباشد یعنی در اونجا محدودیت ما تعیین میکنیم و دوامی از 7 تا 14 روز آنمون نفرانی که در تماس هستن و یا با محدودیت فرا گرفته و از طرف دکتران منطقوی یعنی طبی اولیوی نظارت برده میشه و در اساس یعنی ورقه حرارت است. خیلی که معلومات در بالا گفته یکی از نشانه‌های خاص این بیماری حرارت بلندی است. در عموم بسیار از بیماری‌های سرخچه یک خاصیت خاصی خودش را دارد که و در اصل سوفیبریلی هست. حرارت بدنش از 37.3 تا 37.5 یعنی روش بیماری یک کیل می رود و یک در بالا با دکتر همچنین گفتن که برای معین کردن سری وقت سرخچه این از همه یک خصوصیت خاصش این است که ورم کردن لیمفگیری های پشت گردن و پس و در همون و تا همون دوره‌ای که بصورت سر می شود از 3 تا 5 یا که تا 8 روز یعنی تا همون روز وای باقی میماند. بعد از اون که بصورت یعنی
ба пуррагӣ нест мешавад ва тамуд лимфагирекҳо яъне ва ё худашон ҳаҷмашон гум шуда баъдан нест мешаванд. аслан корҳои безараргардонӣ ҳам амал мекунед шумо дар он ҷое ки бале беморӣ муайян бале шуд? бале бале ҳаст вобаста ба хотимавӣ яъне дар ин ҷо корҳои безараргардонии хотимавиро баъд аз гузарондани муоинаи эпидемиологӣ ҳатман безараргардонии хотимавӣ гузаронида мешавад ва дар он хусус агар муассиса ё ки ана ҳамон муассисаи кӯдакистон аст ё ки муассисаи то мактабӣ ҳаст баъд аз фаро гирифтани карантин ҳатман дар он ҷо чорабиниҳои безараргардонии хотимавӣ гузаронида мешавад. Ин бемории хавфнок нест, дар умум ин коллективни иммунитет. ташаккури зиёд. Инҷо баробари кӯдакон мо гуфтем ки калонсолҳо низ метавонанд ба ин беморӣ мубтало шаванд. Бигӯед ки барои чӣ калонсолон ба ин беморӣ гирифтор мешаванд, чунки гуфтем ки новобаста аз имкунӣ ва чораҳои пешгирикунанда маълумот. کلانسال هم گرفتار شدنش ممکن اگر وقتش و وقتی یک سالگیش یا دو سالگیش به ایمونیزاسی نگرفته باشد چون که وای ایمونیتت ندارد برای همه کلانسال هم به این بیماری گرفتار شدنش ممکن برای همین وقتی که شرایط متشنج میشد نه در جمهوری تاجیکستان بلکه در تمام دولت‌های دنیا روزهای ایمونیزاسی علاجی میگذارند اما وقت با شرایط به نگاه کنیم کدام سین سال بیمار شده بسیار به قید گرفته میشد ما هم به نگاه کنیم امروز میگه مثال عادی همین بود که ما سال 2004 گذراندیم تا 17 ساله 2009 گذراندیم تا 42 45 ساله این معرکه بسیار کلان بود چون که همه کارمندان سیستم قدرتی و ارمی و بعد استودنت ها دانشجویان همه ما همه سال بسیار معرکه کلان بود این به اعتبار گرفته هم به نگاه کنه کمیسی که هست از وزارت با متخصصان اکسپرت های سازمان عمومی جهانی معین میکنند و این معرکه گذرانده میشد بهترش همین که وقتش به کودک ایمونیزاسی گرد این چی پرابلم حلش رفته میگرد چون که ایمونیتی از واکسن یگانه واکسنه که ایمونیتی یگمره پیدا میکند بیماری سرچه به اگر وقتش به ایمونیزاسی گرد کودک این پرابلم عمومی جهانی سال 1998 سازمان عمومی جهانی تندرستی همه خیلی یک برنامه قبول کرد که برای ما میگیم الیمیناسیون ویروس سرچه الیمیناسیون معنیش اینه که نیست کردن گردش ویروس سرچه جایداری سالهای طولانی این معرکه دوام کرد در تمام دولت‌های اروپا در تمام دیگر دولت‌های دنیا لیکن از روی معلوماتی که سازمان عمومی جهانی تندرستی دارد این مقصد به ما نرسیدیم چون که تا امروز ویروس چی گردش دارد من از سال 1919 سر کردم گردش ویروس در تمام دولت‌های اروپا از آن جمله من اوکراین فدراسیون روسیه ترکیه من همسایه ما قرقیزستان ازبکستان ترکمنستان دوام دارد البته این کاربری کردن کار خودم کار لیکن البته فایده خودش رسان ایمونیزاسی اگر تا سال 82 نزدیک 3.6 میلیون کودکان در یک سال می‌افزایند از این بیماری همین برنامه‌ای که سازمان عمومی جهانی پیشنهاد کرد و کاربری شد در تمام دنیا از طریق دولت‌ها البته مورش کودکان پس شد بسیار پس شد مورش کودکان لیکن مقصدش حالا این برنامه چی دوام دارد ما هم دوام دادیم کاربری میکنیم البته این ما باید برای پیشگیری کردن همین خیلی کاره باید ما گذرانیم یعنی این بیماری نیست اثبات کرد که امکانی یکی از واسطه‌های بهترین نه تنها پیشگیری است بلکه باز هم پهن نشدنی بیماری سیرایتی محسوب می‌شود چون که این یگانه بیماری سیرایتی است که یک ویروس دارد ویروس تست پنشونده آدم با آدم میگذارد از حیوان آدم نمیگذارد از دیگه استاژینگ ندارد دیگه منبع ندارد یگانه منبع آدمی بیمار اگر وقتش ایمونیزاسی کرد و بیمار نشود البته این چی پیشگیری بسیارتر درست میشد کفالت اساسی از این بیماری خلاصی یگانه این ایمونیزاسی کودکان میباشد باید قدم بود که میگراتسیا برای چه من همین نورش کردن که همین قدر تشکیلات عمومی جهانی یونیسف و دیگر سازمان های اساسی که به روش آنها سالمی کودکان میباشد در این مرحله گذرانیدن واکسیناسیا به نهایت مشکل شده ایستاده است برای چی برای آنکه مهاجرت سبب اساسی و بعد از فرصت ما استفاده برده گفتنیم که به نهایت والدین ها از
баъзе ваксинатсияҳо рад мекунанд. онҳо намефаҳманд ки ҳуқуқи кӯдакашонро поймол мекунанд. бояд кӯдак ҳаққу ҳуқуқ дорад аз ин беморӣ эмин доштан, яъне гирифтани ваксинатсия. дар ин ҷода мо бисёр табибони оилавӣ, табибон бисёр корбарӣ мекунем, ҳатто ба ташкилотҳои ҳуқуқӣ, масалан гуфтем кормандони маҳалла, фаъолзанон ҷалб мекунем ки бо ин оилаҳо корбарӣ карда шуда онҳо бояд кӯдакони худро фарогир кунанд бо иммунизатсия. На фақат гуфтем бар зидди бемори сурхчикин оварда мерасонад ба оризаҳои нохуш, лекин аз дигар бемориҳои гуфтем сироятӣ масалан идоракунанда бояд онҳо ҳозир медонед ройгон ваксинатсияҳо гузаронида мешавад. онҳо рад мекунанд. бо ин хел оилаҳо ман гуфтаям ки онҳо ҳуқуқи кӯдаки худро поймол мекунанд. бояд аз иммунизатсия рад накунанд ва кӯдакони худро фарогир кунанд. агар онҳо аллергия надошта бошанд, масалан гуфтем испарча бар зидди, масалан гуфтем ки дар таркиби мумкин муҳими норичмано дастгирӣ кунанд, агар курини бульон мегӯянд, яъне ҳамин ба тухм агар аллергия дошта бошад испарча, мумкин аст ки эҳтимолияти аллергия додан, лекин асосан чӣ хел ки мо ҳозир корбарӣ карда истодаем, бениҳоят кам фоизи ба ин хел ҳолатҳо гирифтор шудан кам аст. бояд волидайнҳо ба кӯдакони худ бо масъулият ба саломатии онҳо нигоҳ кунанд. як ҳодисаи номатлуб ба 1 миллион вои ворид карда шуданаш мумкин. ин омори созмони ҷон тандурустӣ. ташаккури зиёд. ба ҳар ҳол мо медонем ва аксарият медонанд ки ҳар як эмгузаронӣ ё ин ки ваксина аксуламали худро дорад ва мумкин бо ин ё он ҳолат худро нишон диҳад. ва ҳамин чизро бояд бигӯем ки ин ваксина ин ки вояи бар зидди бемории сурхча низ ягон хел чунин аксуламал дорад. аксуламал шуданаш мумкин. ҷои тазриқ ин аксуламалҳои умумӣ мегӯем. умумӣ ки ин тазриқи иммунизатсия тазриқи гузаронда мешавад, ҷои тазриқ сурхӣ пайдо шуданаш мумкин ё варам карданаш мумкин, мобайни 3 рӯз ба ҳарорати бадан баланд шуданаш мумкин. ин ҳолатҳо гузаранда. мо фақат тавсия медиҳем ки ягон доруи дигар дар кор нест, фақат парацетамол. модаро ин нағз медонанд. аз ҳам ваксинаҳое ки реаксия метиҳад, мо ҳамин пешниҳод тавсия медиҳам ваксинаторҳо ваксина гузарондамуд. локин ҳамин чӣ хеле ки ман гуфтам, 1 миллион воеба як ҳодисаи номатлуби ҷиддӣ хеле паст аст. шок шуданаш мумкин ки ин албатта барои ҳамин вақте ки мо ҳар як ҳуҷраи иммунизатсия ва ҳар як иммунизатсия иловагӣ гузарондан ба мо тавсия метиҳем ки бе ёрии таъҷили аптечка корбарӣ накунанд, чунки унҷо ба ҳама доруҳо лозима ҳастанд. мегӯянд ки шок на кончики игли. шок мешуда ки ҳама ҳолат кӯдак дар ҳамон нӯги сӯзан. баъзеҳо ҳамин хел ҳодисаҳо шуда ки ба қайд гирифтагӣ дар ҷаҳон ки ҳамин вақте ки ворид шуд шок сар мешавад. ин ҳодисаҳо мо дар нӯги сӯзан мегӯям. лекин ин ҳодисаҳо мо гӯям нашуда ҷумҳури Тоҷикистон ё вилояти Моба, лекин аз омори созмони тандурустӣ ҳолатҳо ба қайд гирифта шудагӣ. чиқаде ки муми норуш гуфтанд, дар ҳақиқат пеш аз оне ки кӯдакон ба эмгирӣ фаро мекунанд, яъне даъват карда мешавад аз тарафи кормандони, аз тарафи табибони оилавӣ ва ҳамшираҳои оилавӣ, вақте ки кӯдакон ба иммунизатсия мебиён, пеш аз ҳама ҳуҷраи то духтурӣ ҳаст. хоб то духтурӣ барое ки ҳолатҳои баъд аз иммунизатсия рух надодан, яъне дар ҳуҷраи то духтурӣ аз тарафи духтури махсус муоина карда мешавад ба ҳамон варақчаҳое ки ҳастанд, ҳамон динамикаи бемор, яъне агар гӯем дар он ҷо ҳарорати бадан, ҳолати кӯдак навишта ба ҳуҷраи иммунизатсия фиристонда мешавад. вале дар асл имрӯз хушбахтона то ба имрӯза ҳолатҳои пас аз иммунизатсия ба мо ҳамчун хабарнома ворид нашудааст. лек ҳастанд баъзе модарои ҳастанд ки чӣ хеле муми норуш гуфтанд, мақсад вай муқобилияти организм аст, яъне ответни реаксия организма дар ҷои бале вай бояд ҳатман бошад. организм худ мубориза мебарад ва ҷисми бегона аст, ҳатман ки ба организм ворид мешавад. албатта ин ду мақсад бар ҳам бард мехӯранд ва бисёри волидайни мо аку мо ҳамашона дар назар надорем, баъзеҳо ҳастанд ки кӯдака баъд аз иммунизатсия бурда, яъне дар як ҷо хона дар як вай партофта ба кори худашон машғул мешаванд ва аслан ҳозир ки мавсими хунукӣ аст ва чӣ хеле ки мо дар боло гуфтем, ин вирус аслан дар мавсими хунукӣ яъне пайдо мешавад ва хусусияти тез паҳншавандагӣ дорад. ҳатто дар дараҷаи 56
дараҷа метавонад ғайрифаъол гардад, яъне ба пуррагӣ маҳв намешавад. Агар хунукӣ бошад вай солҳо яъне қобилияти паҳнкунандаи худашро яъне нигоҳ медорад. Бинобар ҳамин мо аз волидайн хоҳиш мекунем ки баъд аз оне ки иммунизатсия мегиранд ва давоми 2-3 рӯзе ки муми нориш гуфтанд, яъне ҳарорат баландӣ қайд мешавад, инҷиқӣ пайдо мешавад, ба вай ягон ҳабҳо, ягон дорувориҳои зиёдатӣ ба вай лозим нест. Танҳо нӯшонидан дар коро ва ана ҳамун ҷое ки захм аст бо ҳамун доруҳои таскинкунанда, яъне метавонад месни мегӯем, яъне дар ҳамон ҷо монда ба кӯдак фақат назорат лозим аст. Тамом. Агар волидайнон баъд мана ҳамин ҳолатҳоя дида аз иммунизатсия ба дигар воситаву роҳҳо, яъне аз ҳамин ваксинатсия рад мекунанд. Ва мо хоҳиш мекунем аз волидайн ки ин нишониҳои хуб аст, яъне организм худ мубориза бурда истодааст. Ин ягон ҷои нигаронӣ нест ва метавонад давоми 2-3 рӯз бартараф шавад ва дар оянда кӯдак яъне метавонад солим барои ҷомеа бошад. яъне онҳо масъулияти бештар дошта бошанд дар ин муддат. Бигӯед ки тарзи муолиҷаи ин гуна бемориҳо чӣ гуна сурат мегирад? Кӯдаконро гуфтем, калонсолонро чӣ гуна муроҷиат мекунед? Оё якхела аст тарзи муолиҷаи ин беморӣ? муолиҷаи ин гуна беморон аз рӯи протоколҳои тасдиқкардашудаи Вазорати Тандурустии Ҷумҳурии Тоҷикистон рафта истодааст. Дар чӣ тавре ки ба мо нишон дода истоданд, ва ҳангоми муолиҷа ва рафти муоинаи ин беморон асосан ҳолатҳои оризаи вазнинӣ ҳолат дар кӯдакҳои то 1 сола шуда мегузарад. Афсӯски то 1 сола ҳозир чӣ тавре ки муаллим гуфтанд, то 1 сола ин имкунӣ қабул намекунад ва иммунитет надорад кӯдакҳо. Аз сабаби ҳамин кӯдакҳо ки нозук ҳастанд вазбин мегузаронанд. Барои ҳамин сармутахассиси ғайривоҳидӣ давлатӣ бар зидди бемориҳои сироятӣ ба мо тавсия доданд ки кӯдакҳои то 1 солаи бударо ҳарчанд ки барангезандаи ин беморӣ вирус бошад ҳам барвақттар антибиотикҳо сар кунитон гуфта мо тавсия доданд. ҳамин мо протоколҳо лечение кардостем ҳозир. Масъалаи бемориҳои калонсол бошад, ман чӣ тавре ки дар боло зикр кардам, ин бемории сурхча аз ҳама бемории сироятнокпазиртар мебошад. ба таври русӣ гӯем висококонтагиозный. ҳозир масалан ҳамин ҷоя иммунитет надошта бошад одам, якта бемори ҳамин ҷоя монидагар бемор мешад. Масалан бемори COVID-19 вақте 1 метр ба масофа медоштем намегузашт. ин бемор ба ин бемор ҷудоям сироятпазирокиш бисёр баланд аст. масъалаи бемориҳои калонсол бошад, калонсоло вазминтар мегузаронанд. Сабабаш ина бемори COVID-19 мо нишон дод ки иммуни ответи одамои калонсол нисбат ба кӯдакон баланд мебошад ва аз сабаби ҳамин муқобилият бар зидди вирус зиёд мешавад ва ин беморро вазминтар мегузаронанд. аломатҳои ҳамин катарали мегӯем, аломатҳои катаралиам вазмин, сони баландшавии ҳарорати баданашон инҳо 39-40 градус шуда бисёр вазмин мегузаронанд. Ба ғайр аз антибиотик мо ба ин гурӯҳи беморон дорувориҳои зидди вирусӣ, антигистаминӣ мегӯем, зидди аллергикӣ ва барои паст намудани заҳр маҳлулҳо дохили варид мефиристонда меистем ва ҳангоми вазбин гаштани ва ҳамроҳ шудани оризаҳо асосан бемориҳои гармонӣ ҳамроҳ карда мешавад барои муолиҷа кардан. Барангезандаи ин бемори вирус бемориро вазнин мегузарад. Барои он ки вирус он бениҳоят заҳролуд мекунад организмро, яъне ҷисми инсон аз ин ҳолати таъсири вирус бениҳоят сахт осеб мебинад. назар ба бактерияҳо вирусҳо бениҳоят заҳролуд мекунанд. Бинобар ҳамин калонсолоне ки чихел дар боло гуфтем, ҳатто лоопардаи мағзи сар, лоопардаҳои даҳон, лимфагирехҳо, шуш, пардаҳои дил ва дигар ҷисмҳои инсон ба ин беморӣ аз таъсири вируси заҳролуд шуда ба ин ҳолатҳои ногувор оварда мерасонад. он шахсоне ки ҳатто гуфтем ваксина гирифта бошанд ҳам калонсолон ба гуфтем ҳарорат, занҷираи ҳарорат агар мумкин ҳамин хел эҳтимолият бошад ки вайрон шуда бошад ҳам иммунитети масъунияти бадани инсонҳо паст шавад, ба ин беморӣ гирифтор мешаванд. умуман вирус назар ба дигар барангезандаҳо
бениҳоят заҳролудкунанда мебошад. ба калонсолон чӣ гуна мегузарад? Ҳамин чизро мо бифаҳмем. Мумкин кӯдаконашон аз Кӯдакистон меоранд, ки мумкин аст аҳли оила бемор шавад. Чӣ гуна сурат мегирад? Ё ин ки ин тавр нест, ки тамошобинони азиз агар мумкин аст медонем, ки дар худ як фикри худро пайдо мекунанд ва ҷобаҷо мегузоранду, яъне ки агар гӯянд, ки дар Кӯдакистони фарзандашон як нафар бемор шуд, аллакай ҳамаро ба беморӣ гирифтор мекунанд ва худашонро низ мумкин аст ҳамин чизро онҳо иваз кунанду бо ҳамин беморӣ мумкин аст онҳо аз дигар ҷо сироят карда бошанд аз ин чиз. калонсоло ҳам ба ин бемори сурча гирифтор шуданашон мумкин дар он ҳолате ки дар кӯдакӣ дар яксолагӣ шашсолагӣ ё умуман дар рӯзҳои иммунизатсияи иловагӣ зидди бемори сурча иммунизатсия нагирифта бошанд. ин ҳамин хел вазъият ки вирус мо гуфтем гардиш дорад. Гардиш дорад, вирус рафта мечаспад ҳамон одаме ки ё ҳамон кӯдаке ки иммунитет надорад. беморӣ аз ҳамин пайдо мешавад. албатта бояд ки ҳар як кас фаҳмад иммунизатсия вақташ бигирад, беҳтар мешавад. оид ба қайдгирии бемории сурча дар вилоят аз он ҷумла ман ҷумҳурро гуфта наметавонам, чунки маълумоти кофии оморӣ мо намегирем. вазорати тандурустӣ ҳамаи онвоят дорад. ҳар рӯза онлайн ба воситаи онлайн вохӯрӣ гузаронда мешавад. тамоми шаҳр 18 шаҳру ноҳия дар он мутахассисони санэпидстансия, мутахассисони марказҳои иммунопрофилактика иштирок доранд. ҳар рӯза ин чандта дарёфт шуд, чандта ба қайд шуд. як чиза ба эътибор гирифтан дар кор, ки аз ҷиҳати он ки вирус гардиш дорад, мана беморӣ ба қайд гирифта шудааст, вазорати тандурустӣ махсус фармоиш баровард. оиди дарёфти кӯдакони аз иммунизатсияи сурча бозмондагон, мо мегӯем сурча ба ногӯша гулафшон СПГ мегӯем. мувофиқи ин фармоиш тамоми кормандони соҳаи мо ба санэпидстансия супориш дода шуда, ки аз он ҷумла соҳаи кӯмаки аввалии тибби санитарӣ, ки дарёфти бозмондагонро мо давом диҳем. аз 3 март сар кара то 7 июн ин ки дарёфт гардиши хона ба хона, пуршиш гузаронидан, гирифтаи дарёфт кара, ҳамоно рӯйхат кара, бояд мо иммунизатсия гирем. ин албатта ҳозир натиҷаи худашро дода истодааст. мана рӯзи охирони гиремагар 7 апрел қариб 2010 мо бозмондагон доштем дар вилоят, ки иммунизатсияи сурча вақташ ба нагирифтагӣ. вақте ки корбари шуд санэпидстансияи вилоят тамоми мутахассисоша мутасаддиқ кардагӣ ҳар як ноҳия ба ва ҳамонҷо рафта марказҳои мо куди ҳамкорӣ мекунанд, 3 шаҳри ноҳия куди ҳамкорӣ мекунанд. як ҳафтаи як бор ин маълумоти онҳо метиҳанд, ки чандта дарёфт шуд, чандта иммунизатсия гирифт. ҳафтаи гузашта 507 нафар кӯдакон дарёфт шуда иммунизатсия гирифта шуданд. аз ин лиҳоз 2010 нафар албатта 500 кам шуд. ин корбарӣ давом дода истодем, албатта мерад, лекин нағз мешуд, ки ҳар як ҳамшираи минтақаи худаша 5-50 миллион бояд донад. чандта кӯдаки то 7 сола дорад, чандта муҳоҷир аз онҳо муҳоҷир рафтагӣ, чандташ иммунизатсияи сурча гирифтагӣ нагирифтагӣ. дар он вақт кори мо ҳам осонтар мешавад. агар ҳамшираи тиб кори худаша амрӯи виҷдон барад, кори мо ҳам албатта осон мешавад. ва ё мо бояд хабар диҳанд, бояд ки ман дарёфт кардам 5-та 10-та бояд шумо ваксина ҷудо кунед. ваксина ягон проблема нест. мо ваксина ҳаст, дастрас шавиш наст, ҳама шароити чӣ дастрас кардан дорем, таъмин кардан мо дорем. барои ҳамин ина ба эътибор гирифтан дар кор. ҳозир мо аз 1 январ то ҳамин рӯза 74та гумонбар дар вилоят ба қайд гирифтем. 74 кӯдаке ки бемории сурча бо гумонбар шуд. аз он вай тасдиқ шуд 14та. 14таш тасдиқи худа ёфт, ҳамчун бемори сурча. ин манбаи сироятиба чӣ хеле, ки Саидов гуфта гузашта, корҳои фаҳмондадиҳӣ, корҳои пешгирӣ, тамоми аҳли оила дар тамос будагиҳо то 200, 180, 200, 150 ҳамун контакта тамосаш нигоҳ кара, мо иммунизатсия гузарондем. ваксина проблема надорад барои пешгирӣ. мана мисол, агар ноҳияи Айниба 12та гумонбар бошад, 6та тасдиқшудагӣ, Зафарободо 4та гумонбар бошад, 1та тасдиқшудагӣ, ноҳияи Калонтари Гиремагар мана Панҷакен 16та гумонбар, 3та тасдиқ шуд. Истаравшан 19та гумонбар, 3та тасдиқ шуд. ва ноҳияи Бобоҷон Гафурӣ 7та гумонбар буд, 1та тасдиқ шуд, ки дар умум мана 14та
این نوعی چی ما کاربری کردیم در این سمت مرکزی تشکلی طرز حیاتی سالم نوابسته از بیماری سرخچه با دیگر بیماری سیرایتی و غیر سیرایتی نیست مشغول هستند و همه روز کار و فعالیت میبرم. بگویید که همین مرکزی شما اوید به پیشگیری این بیماری چگونه کارخورا به شما میرساند؟ امروز حکومت جمهوری تاجیکستان نسبت سالمی نسل آینده بی‌طرف نیست. یعنی همه آن امکانیت ها را فراهم می‌آورد که تا اینکه نسل آینده سالم به وای رسند و مقصد اساسی مرکزی تشکل طرز حیاتی سالم نیست این سالم نگاه داشتن جامعه و خصوصا نسل آینده ملت می باشد و ما در همجایگی با همشیره های منطقوی و متخصصان در شهر و ناحیه ها گردش های خانه به خانه میگذرانیم. یعنی خانه به خانه گردش نموده بابت علامت های بیماری سرخچه، چگونه پیشگیری نمودن بیماری و اهمیت گرفتن واکسینه و آنها کارهای فهماندهی ها میگذرانیم. همچنین در جایهای جمعیتی، در مغازه، بازارها، آن جایهایی که سیر اهالی می باشد اکسیاها، چاربینی های گوناگون میگذرانیم. من به نزدیکی در همکاری با مرکز ایمونوپروفیلاکتیک مرکزی ما در همکاری با همین مرکز در ناحیه بابا جان غفوروف و ناحیه اشت با اهالی صحبت و واخوری ها گذرانده دایره گرفتن ایمونیزاسیون و فراگیری بازمانده ها به ایمونیزاسیون کارهای فهماندهی گذراندن. یعنی ضمن واخوری ها مسئولین بابت انمین اهمیت واکسینه. یعنی اکثریت والدان را امروز شاهدی همون والدان میگردیم که آنها نمیخواهند که فرزندشان کمتر عذاب کشد یا اینکه نمیخواهند که فرزندشان رو رنج دهند. لیکن خیلی که در اینجا متخصصا قید کردن این همش موقتی می باشد. یعنی در مدت 3 روز این علاقه برطرف می شود و ما به والدان می فهمانیم که اگر آنها آینده همین سالمی فرزندشان را خواهند اگر یعنی آنها برای گرفتن ایمونیزاسی فرزندانشان مانعگی نمی کنند و آنها مسئولیت را حس کرده برای سالمی فرزندان خودشان بی‌طرف نمی باشند و سری وقت به ایمونیزاسی فرا می گیرند به واکسین نمی برند. و من باز علاوه کردنی هستم که ما در همه شهر و ناحیه ها دسته های جامعه‌ای داریم. یعنی این معنای آن را دارد که با جلب فعالان محله، با جلب همشیره ها، با جلب متخصصان، یعنی آنها به آن نفرایی که اویله هایی که از گرفتن واکسین سرکشی میکنند یا اینکه آنقدر معلوماتی پوره ندارند با جلب انمون متخصصان به آنها به طور انفرادی کارهای فهماندهی گذرانده می شود. تشکر خیلی خوب است و این البته تو فایزه میتواند پیشگیری این بیماری را مساعدت کند. ما بخشی داریم که مصلحت و توصیه طبیبان و متخصصان نام گرفته است و از اینجا که ما این لحظه از مهمانان برنامه خواهش میکردیم که برای بینندگان ما بابت پیشگیری و یا اینکه بعد از بیمار شدن چگونه خود را حس کرده یا اینکه قرار داشتن توصیه و پیشنهادها را منظور سازند. مرحمت. این بیماری سیرایتی اساساً دو گروه جدا میشوند. یکم گروه بیماری سیرایتی اداره شونده و اداره نشونده. اداره شوندهش این همین بیماری سرخچه با بیماری سیرایتی اداره شونده داخل می شود. برای چی اداره شونده؟ برای آنکه پیشگیری این بیماری گرفتن ممکن، از بین بردن ممکن. یگانه راهش این گذراندن امکانی. شخصی که یا کودکی که اگر ایمونیته نداشته باشد، ایمونیته کی پیدا میشد؟ یا هنگام گذراندن امکانی گذرانده میشد یا که بعدی گذراندن بیماری ایمونیته پیدا کند. برای همین از همه تماشابینان التماس میکنیم که برای پیشگیری این بیماری اگر کودکان سنشان 1 ساله شدگی باشد و سن همین موافق تقویم گذراندن امکانی جای داشته باشد، البته امکانی را گذران بهتر و خوبتر می باشد. و کودکانی که نسبت بیماری گذراندن با آنها بسیارتر ویتامین های گروه B و ویتامین گروه A ضرور است برای معالجه این بیماری سرخچه. یکی از
роли асосиро бозӣ мекард ин витамини гурӯҳи А ретинол ацетат мегӯянд. барои яке аз нишони асосии ин беморӣ сурхшавии чихе ки маълум гуфтам сурхшавии чашмон мебошад. барои ҳамин ки он дар оянда аз биниш намонад, барои ҳамин витамин гурӯҳи А кор фармудан зарур аст. маркази ташаккули тарбияти солим ба волидон тавсия медиҳад ки албатта ҳамаи волидон мехоҳанд ки фарзандоншон оянда солим бошад. яъне онҳо намехоҳанд ки фарзандашон бемор ба воя расад. барои ҳамин ба волидон тавсия медиҳем ки аввал ин ки худашон дар бораи тарзи ҳаёти солим маълумот гирифта бошанд, баъд ҳамонро дар ҳаёти фарзандашон татбиқ намоянд ва кӯшиш намоянд ки аз рӯи тақвими миллӣ фарзандашонро сари вақт ба иммунизатсия фаро гиранд. саломатӣ ин сарвати бебаҳост ва дар мо ҳар як кас масъулияти барои худ дошта бошем ки на фақат барои худ ва фарзандони худ, балки барои ҷомеа низ мо барои саломатии ҷомеа ва аҳолӣ мо ҳама масъулиятнок бошем. бинобар ҳамин кафолати асосӣ аз ин бемориҳои сироятӣ ин гирифтани иммунизатсия мебошад ва волидон бояд ба ин тақвими тасдиқшуда аз вазорати тандурустӣ бояд ба ин тақвим аз рӯи формаи 63 40 гуфта варақа ҳар як ҳамшира ҳар моҳа ба худ нақша мекунад, аз рӯи ҳамон нақша таклиф мекунад ва барои яксолина нақшаи чорабинӣ иммунизатсия мегӯем. мо дар як сол тирамоҳ ба мо ҳама кӯдаконро ба қайд гирифта нақшаи ҳар моҳина месозем. бинобар ҳамин аз рӯи ана ҳамин нақша ҳамшира ва духтурони табибони оилавӣ мо корбарӣ мекунанд. бинобар ҳамин аз фурсати қулай истифода бурда ба аҳолӣ муроҷиат карданем ки кӯдакони худро аз иммунизатсия бефарогир намонанд. пешгирӣ асоси ин чи иммунизатсия. имкони кӯдакон ина падару бодарон бобои биё бояд ба эътибор гиранд, кӯдак рад накунанд. локин як суол ба миён омадааш мумкин ки барои чи кӯдаки мо ду бор иммунизатсия мегирад, 1 солагиш ва 6 солагиш ба. ин тадқиқотҳо нишон дода ки барои ҳамин ду маротибе ки агар якум бор иммунизатсия гирад 1 солагиш ба иммунитет мумкин 75%, 78% иммунитет пайдо кунад. вақте ки вояи дуюма мегирад уже чи на кам аз наздик 100% иммунитет кӯдак пайдо мекунад. барои ҳамин бояд модарон ба шубҳа намонанд. ин ҳамаш барои чи пешгирии ин беморӣ сироятӣ кӯдакони шумо. тавсияи мо ҳамчун духтур эпидемиолог ҳамин аст ки албатта вақте ки кӯдак бемор мешавад дар шӯъбаҳои сироятӣ, яъне дар ҳамон боксҳои махсус, яъне ва ё нигоҳ дошта мешаванд ва боиси паҳн гашта намешавад. дар бисёр ҳолатҳо ҳастанд ки нафарое ки гирифтор мешаванд ба ин беморӣ ва ҳолати сабук доранд дар хона дар 5-6 рӯзи бусуротӣ, яъне то пайдо аз аввали бусурот то нест шудани ҳамон бусурот, яъне вай хафнок аст ва мо мехостем ки барои паҳн нагаштани вай дар алоҳидагӣ нигоҳ доранд ва тез тез боду ҳавои хонаро иваз кунанд, барое ки чихеле ки мо дар боло гуфтем вируси курашакл аст ва сохти худашро дорад ва размери агар ҳаҷми вай агар мо дар 60-70 нанометр ҳаст, яъне вай метавонад танҳо ба воситаи ҳамон иваз кардани боду ҳавои хона тез аз он ки вай хориҷкунанда аст ба воситаи ҳамон иваз кардани боду ҳаво, яъне метавонад ки боқимонда дар атроф будана сироят накунад. ва дуюмаш ҳамин аст ки аввалин дараҷа он аст ки пешгирии ин беморӣ танҳо яъне чи аст ваксина аст ва мо ҳамчун табиб ва аз волидайни муҳтарам хоҳиш мекунем ки чӣ хеле ки маълумот духтур дар боло гуфта гузаштанд ба ҳамон шабакаҳои кӯмаки аввалияи тиббӣ муроҷиат кунанд ва кӯдакони хотирашон дар оянда барои солим буданашон яъне саҳми худашонро гузоранд ва аз ваксинатсия ҳатман истифода баранд. ташаккури зиёд. саломат бошед. албатта ин мавзӯъ хеле доманадор аст ва дар барномаҳои минбаъда ҳатман мо боз бармегардем, чунки якчанд паҳлӯҳои дигари ин беморӣ боқӣ монданд ва аз ин хотир чӣ хеле ки инҷо мутахассисон гуфтанд, имкуни зидди бемории сурхча тавассути воя яъне ваксинаи сифатнок гузаронда мешавад ки ба талаботи стандарти байналмилалӣ ҷавобгӯ аст. ваксинаи сурхча комплексӣ буда масъулияти пурқуввати ҷисми кӯдакро ба амал
меорад ва эмшударо як умра аз сироятшавӣ ин бемориҳо эмин нигоҳ медорад. Хеле ки инҷо мутахассиси мо гуфтам. Дастгирии бевоситаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, ташкилоти умумиҷаҳонии тандурустӣ, хазинаи кӯдакони Созмони Милали Муттаҳид ва дигар созмонҳои байналмилаливу дохили ҷумҳуриявӣ фаъолияти огоҳии мардум албатта барои хубу муташаккилона ва босамар гузарондани ин тадбири муҳими тиббӣ, яъне эмгузаронӣ мусоидат менамоянд. Барои пешгирии сурхчия тадбири беҳтар аз эмкунӣ нест. Чунин мегӯянд ҳам табибон ва ҳам мутахассисон, чунки бузургтарин дастоварди тиб бар зидди бемории сурхчия ва дигар бемориҳои сирояткунанда ин танҳо эмкунӣ ба ҳисоб меравад. Бинандагони гиромӣ, ин буд токшоуи навбатии табиби оилавии ман. Барои таҳияи барнома ба Маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим дар вилояти Суғд сипоси беандоза мегӯем. Саломатии хеш ва наздиконатонро доимо эҳтиёт намоед. Боқӣ то барномаҳои дигар тансияту пирӯз бошед.